ширкати софсавдо то соли нав тахфифҳои худро эълон мекунад. Дорҳои табиӣ аз ширкати софсавдо барои нест кардани доғҳои рӯй, рехтани мӯи сар, баровардани риш, зиёд ва кам кардани вазни бадан. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Русия. Аз номи мо гап занед, ҳатман ки ба шумо скидка мекунанд. Шумораҳо барои маълумот дар рӯи экран. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. И барномаи мо топ 4 переки дар бораи Умеда Парсаева трек кардагиянд. Мо ира айрӯи просмотр дар YouTube дида ба назар гирифтагем. мехоҳем каме ҳам боша дар бораи Умеда Парсаева ба шумо маълумот диҳем. Умеда Парсаева яке аз моделҳои хуби Тоҷикистон ба ҳисоб мерава ва на танҳо модел, балки яке аз бизнес-ледиҳорам ҳастай. Вай тиҷорати хича дора ва тиҷоратиш хела хуб пешрафтестай. дар ҷои чорми барнома MB-ай. Чанд қай ки мо аз YouTube ёфтем, MB-ра ҷои лайв кардагиш биромадагия ки 13000 просмотр дора. MB худаш дар видео мега ки ин трек барои Умеда Парсаевай. Умеда Парсаева ҳами репчара чиста худда мебахшем, ҳар гӯриха аҳамият нате. Ҳама сада. Қади баланда китми ё мибори китмезе. дар ҷои сеюми барномаи мо Кеш қарор дора ки трекеш дар YouTube канали худаш 21000 просмотр гирифтагиай. Кеш хела талантиш хубай, лек барои чи просмотри кам гирифтанша намедонем. касое ки Кеша намешиносанд гуфтанием ки Кеш яке ай талантои хубай ва собиқ аъзои гурӯҳи ай тим мебоша. Кеш бо ҳамроҳии нави Кемси треки ғаму ҳасрата хонда буданд. Агар мо хато накунем, тақрибан солҳои 2016-17 трекшон хит шуда буд ва фикрам шумо ки будани Кеша фаҳмиден. дар ҷои дим МК бо треки ҷингиламое ки дар бораи Умеда Парсаева хондагиай қарор дора. Аниқтараш мо клипи ура ба назар гирифтагем. дар клипе ки МК тоқа ҷои хонданшай, аниқтараш дар студияи HM 279000 просмотр дора. дигар клипи МК тақрибан 200000 просмотр дора ки дар клип роли дехтара худи Умеда бозидагиай. сценарияи клип хела хубай. дар бисёри комментарияҳои клип мухлисон навистагиянд ки кадрои ҷои Умеда ай инстаграмаш гирифтагиай. лек то ҷое ки мо медонем, Умеда худаш дар роли дехтар бозидагиай, барои ки мо клипа худмон ба навор гирифтагем. ҷои аввала дар топ ишғол мекунанд Карлеон ва Лонли бо треки Центри Душанбе. касое ки намедонистанд гуфтанем ки ин трек дар Умеда дахл дора. чихеле ки бисёриҳо медонанд Умеда бизнеси хича дора ва магазини Шарме ном дора. дар трек фаҳмида мешавад ки меган Центри Душанбе, тротуар таги Шарме, мегзарем ба план Б. ғайраи фаҳмида мешавад. ирам аллакай ҳама медонад ки Умеда Парсаева Мерседес дора ва Лонлирам дар трек мега. касое ки трекора гӯш кардаги нестанд мехоҳанд гӯш кунанд, силкаи трекҳо дар описанияи ҳамин видео ҳастад. омада гӯш кунед. тамошобинони гиромӣ, ин буд топ 4 переки дар бораи Умеда Парсаева трек карда буданд. умедворем ба шумо маъқул шид. ба канали мо обуна шавед, зангулав лайкам фаромӯш накунед. хуб, то барномаҳои оянда. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред.